дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. ҳушдор аз шаклҳои нави ковид ва ҳалли мушкилоти мардум. 5 дастури президенти мамлакат ба масъулин. блогери тоҷики муқими русияро 10 моҳи ҳабс таҳдид мекунад. аз хушунат то қатлу куштор дар вилояти суғд ҷинояткорӣ алайҳи занон бештар шудааст. сафар аз Тошканд ба Хуҷанд ҳам имконпазир шуд. нарх 100 сомоние. Гинсбург роҳеро нишон дод ки 100% аз коронавирус муҳофизат мекунад. аз метро то дохили хонаҳо дар Москави нав миёни муҳоҷирон рейдҳои густурда мегузаронанд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар мулоқот бо роҳбарону фаъолони вилояти Хатлон дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ ба роҳбарони баландпоя 5 дастур доданд ки яке аз онҳо пурзӯр кардани чораҳои пешгирикунанда аз панҷшавии шаклҳои ҷадиди бемории коронавирус мебошад. роҳбари давлат таъкид карданд ки махсусан корҳои пешгирикунандаро нисбати одамоне ки аз хориҷ ба кишвар меоянд пурзӯр кунанд. бо дар назар дошти дар чандин кишвари олам аз нав авҷ гирифтани бемории сироятии COVID-19 ва шаклҳои нави он, зарур аст ки корҳои фаҳмондадиҳиву пешгирикунанда дар байни мардум ва хусусан онҳое ки аз кишварҳои хориҷӣ ба ватан бармегарданд вусъат бахшида шавад, изҳор доштанд президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. ҳамчунин роҳбари давлат даъват карданд ки ба маслиҳату тавсияҳои табибону мутахассисон риоя кунанд. дар баробари ин сарвари давлат чанд вазифаи муҳими масъулинро номбар карданд ки бояд бечуну чаро иҷро шаванд. барои ҳалли мушкилоти мардум чораҳои саривақтӣ андешанд. ҳидояти соҳибкорону шахсони саховатпеша ва аҳолӣ ба корҳои ободониву созандагӣ, вусъат додани кишти тирамоҳӣ, тайёрии ҳамаҷониба ба зимистон, зудтар ба мавсими сармо омода кардани соҳаҳои иҷтимоӣ ва дар навбати аввал муассисаҳои таълимиву тандурустӣ, роҳҳо, захираҳои маводи ғизоӣ, сӯзишворӣ, инчунин захираи хӯроки чорво, захираи дусолаи маводи ғизоӣ, сарфаю сариштакорӣ, пешгирӣ кардани исрофкориву зиёдаравӣ ва риояи ҳатмии талаботи қонунӣ танзим, пешгирӣ аз панҷшавии коронавирус дар кишвар. блогери тоҷик Руслан Бобиев шояд ба 10 моҳи ҳабс маҳкум шавад, хабар медиҳад РИА Новости. ӯро барои таҳқири эҳсоси диндорон дар зимни нашри акси ғайриахлоқӣ дар пасманзари калисои Василӣ ба 10 моҳи ҳабс маҳкум хоҳанд кард. илова бар ин, Анастасия Чистова, блогер ва модели рус ки ҳамроҳи ӯ акс гирифта буд, шояд ҳамин гуна ҷазо гирад. дар баҳси ҷонибҳо додситон хостааст ки ҳардуи онҳо ба 10 моҳ дар колонияи низомаш умумӣ маҳкум шаванд, омадааст дар хабар. ҳукми ниҳоии ҳарду блогерон санаи 29 октябри соли ҷорӣ эълон мешавад. Бобиев дар аксое ки бо Анастасия Чистова дар либоси корманди пулис дар пеши ибодатгоҳи масеҳиён дар маркази Москав гирифтааст, як мавриди ғайриахлоқиро ба намоиш мегузорад ки нашри он дар шабакаҳо шӯр барангехт. баҳсҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва расонаҳо бо ҳабси блогер анҷомиданд. худи Бобиев дар як навори зимни бозпурсияш бо узрхоҳӣ изҳор доштааст ки дигар чунин корҳоро нахоҳад кард. ҳамчунин Чистова низ дар сафҳаи инстаграми худ аз кулли ҷомеаи Русия узр пурсид. ӯ изҳор дошт ки танҳо шӯҳрату маъруфият мехост, вале ҳолу арзиши чунин шӯҳратро дарк кардааст. бар пояи иттилои маъмурони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд таи 9 моҳи соли ҷорӣ 4412 ҷиноят сабт шудааст. аз ин шумор 10002 маврид ва ё 22.7% аз маҷмӯи ҷиноятҳо алайҳи занон содир шудааст. Абдурофи Абдуназаров, сардори шӯъбаи тартиботи ҳифзи ҷамъиятии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд зимни баргузории як ҷаласа ки дар он мавзӯи пешгирии хушунат матраҳ буд, бо ирвои ин рақам вазъро ташвиш овар арзёбӣ намуд. дар ин давра бар асари одамкушӣ, ба худкушӣ расонидан, таҷовуз ба номус, ғорат, ҷалби одамон ба истисмор, қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ, хариду фурӯши одамон, роҳзанӣ, тамаъҷӯӣ, авбошӣ ва дигар намуди ҷиноятҳо ҳуқуқу манфиатҳои занон поймол гардидааст, гуфт Абдуназаров. ин корманди раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд изҳор дошт ки дар ин давра ҳамчунин баъзе аз занон низ ҷиноят содир карданд. бино ба иттилои Абдуназаров,
тараф дар давоми 9 моҳи соли ҷорӣ 678 ҷиноят аз ҷониби занон содир шудааст. масъулони бахши кор бо занон иброз намуданд ки вақтҳои охир хушунат нисбати занон дар хонаводаҳо рӯй ба афзоиш аст. хуршеда хоҷазода сардори бахши кор бо занон дар ҳукумати вилояти суғд хушунати хонаводагиро зуҳуроте номед ки аксари вақт ба вайроншавии муносибати фард, оила ва ҷомеа боис мегардад. бино ба иттилои мақомоти корҳои дохилӣ дар ин давра 1170 ариза бо шикоят дар бораи баҳсу муноқишаҳои оилавӣ ва шӯъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳру навоҳии вилояти суғд ворид шудааст. вазорати нақлиёти ҷумҳурии ӯзбекистон аз ифтитоҳи хатсайри Тошканд-Хуҷанд-Тошканд хабар дод. гуфта мешавад ҳар рӯз бо ин хатсайр 2 маротиба автобус аз Тошканд ҷониби Хуҷанд ва аз Хуҷанд ба Тошканд ҳаракат мекунад. қаблан низ байни Тошканду Хуҷанд хатти автобусҳо ба роҳ монда шуда буд, вале ба иллати бемории коронавирус он мутаваққиф гардид. манбаъ меафзояд бурдани мусофиронро ширкати нақлиётӣ O'zavtotranс сервис ва Азия Груп аз ҳарду ҷониб бардошт доранд. нархи сафар ба як самт 100 сомониро ташкил медиҳад. мусофирон дар 4-5 соат аз Тошканд ба Хуҷанд ё аз Хуҷанд ба Тошканд мерасанд. доштани гувоҳномаи ваксиназанӣ ва ё маълумотномаи сиҳатӣ аз коронавирус ҳатмӣ мебошад. интизор меравад дар ояндаи наздик миёни шаҳрҳои дигари ҷумҳуриҳои Ӯзбекистону Тоҷикистон ҳаракати нақлиёти мусофирбар роҳандозӣ шавад. Александр Гинзбург гуфт, ваксиназанӣ бо Спутник V ва гирифтани ваксина тавассути бинӣ эҳтимол 100% аз ковид муҳофизат кунад. ваксиназанӣ бо Спутник V ва дигар бора ворид кардани ваксин тавассути бинӣ эҳтимол муҳофизати муассир аз сирояти коронавирусро таъмин кунад, гуфт Александр Гинзбург, роҳбари маркази миллии таҳқиқоти эпидемиологӣ ва микробиологияи Гамалея дар суҳбат бо РИА Новости. аммо ба гуфтаи Гинзбург ин роҳ ҳанӯз дар озмоишҳои клиникӣ омӯхта нашудааст. ҳарчанд онро дар озмоишҳои клиникӣ омӯхтан лозим аст, мо тахмин мезанем ки ин гуна масъуният безарар хоҳад буд. яъне шахси ваксинашуда ҳам иммунитети гумаралӣ ва ҳам луопардагӣ хоҳад дошт, гуфт мутахассис. Александр Гинзбург қайд кард ки ҳангоми эмконӣ тавассути бинӣ барои ворид шудани вирус ба бадани инсон монеъи мустақил эҷод мешавад. ин масъуният дар дари даромади вирус рух медиҳад. ёдовар мешавем ки охирҳои моҳи августи соли 2021 Гинзбург омодагии худро барои гузарондани таҳқиқот дар бораи шакли дигари истифодаи ваксинаи коронавируси Спутник V, яъне на аз тариқи тазриқ, балки аз рӯҳи бинӣ эълон карда буд. Гинзбург тавзеҳ дод ки дору ҷузъи дуюми Спутник V мебошад ки ба бинӣ ворид карда мешавад. дар Москваи нав бо мақсади тафтиши қонуншикании шаҳрвандони хориҷӣ ва ошкор кардани муҳоҷирони ғайриқонунӣ рейдҳои густурдае анҷом дода шуд, хабар медиҳад шабакаи телевизионии Россия 24. дар рафти рейдҳо кормандони интизоми беш аз 400 ҳодисаи қонунвайронкунии гуногунро пешгирӣ карданд. сабаби санҷишҳои густурда муроҷиати сокинони маҳаллӣ буд ки аз шумораи зиёди муҳоҷирони ғайриқонунӣ дар қаламрави Москваи нав шикоят карданд. ҳамакнун дар ин маҳал ҳатто посбонҳои мардумӣ пайдо шуданд ва тафтиши асноди шаҳрвандони хориҷӣ аз назди истгоҳи метро оғоз мешавад. дар баробари ин дар манотиқи коммунарка отрядҳои пурзори пулис шабонарӯзӣ навбатдорӣ мекунанд. якҷоя бо онҳо кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ, хадамоти патрулӣ ва посбонӣ, участкаҳои маҳаллӣ ва хадамоти андоз кор мекунанд. ба гуфтаи сардори раёсати иттилоот ва робита бо ҷомеаи сарраёсати вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия дар шаҳри Москав Владимир Васенин, кормандони пулиси пойтахт мунтазам дар ноҳияҳои маъмурии Троицк ва Новомосковск тадобиреро рӯи даст мегиранд. гуфта мешавад ки рейдҳо на танҳо дар кӯчаву истгоҳҳои нақлиёти ҷамъиятӣ, балки дар хонаҳое ки эҳтимол муҳоҷирони ғайриқонунӣ ба сар мебаранд сурат гиранд. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.